ин ҳавлии дуошонага балкон ҳам дорад ва бинед чӣ қадар як проекти аҷоиб аст дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар назди бозори Корвон Зебошкада қарор дорад. Аз ин тараф худи бозори Корвон, аз ин тараф бошад боғи Фирдавсӣ, Сиёмамол, бозори Саховат. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз ин тараф Корвон асту, аз ин тараф гипразем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 7 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. 5 дар хона дар бинои асосии дуошонага, 2 дар хонаи дигар дар бинои иловагӣ. Инчунин подвал ҳам ҳаст. албатта ки ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш ҳаст, ҳамаш қоидавӣ дар маҳаллаи Сомон, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбеда ҷойгир мебошад, дар назди Корвон ва наздикии Гипразем. Марҳамат худи ҳавлии зебо дӯстони азиз. замини 4 кунҷа мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, камтар пас нархи ҳавлиро эълон мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед холии калон, ин ошхона мебошад, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар дуюм ошона боз 3 ҳуҷраи дигар аст. хотир расон мекунем ки ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад, дар дохили шаҳри Душанбе ҷойгир аст. дар наздикиаш ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, бозорҳо ва дигар чизҳои дар корӣ. Инчунин маркази савдои бузурги Сиёмамолам дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад. ин дуюм ошона мебошад дӯстони азиз ва дар ин ҷо чӣ хеле ки гуфтем боз 3 ҳуҷраи дигар аст. дар умум 4 спални ва 1 меҳмонхона дар бинои 2 ошонага. нархи ҳавлӣ бошад 2,5 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест, аз мо танҳо реклама. дар ин ҷо зинапоя барои баромадан ба мансард ва ин бошад балкони ҳавлӣ. ин минтақа дӯстони азиз як обу ҳавои тоза ва форам дорад. дар ин ҷо дари тақхона, ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино 1 ҳуҷра, 2 ҳуҷра, ошхона, анборхона, ҳоҷатхона ва ин бошад ҳезумхона дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.